Раҳим Продакшн тақдим мекунад. Фаррухӣ Неъмат. Бишканам ё нашканам қулфи дари сандуқчара, бигазам ё нагазам лаъли лаби гулғунчара. Бишканам ё нашканам қулфи дари сандуқчара, бигазам ё нагазам лаъли лаби гулғунчара. Бишканам ё нашканам қулфи дари сандуқчара, бигазам ё нагазам лаъли лаби гулғунчара. Бишканам ё нашканам қулфи дари сандуқчара, бигазам ё нагазам лаъли лаби гулғунчара. Бишканам ё нашканам қулфи дари сандуқчара, бигазам ё нагазам лаъли лаби гулғунчара. Бигазам ё нагазам лаъли лаби гулғунчара. Агар ёр медавид, ман медавидам, агар ёр менишаст, ман мерасидам. Дуто холи сиёҳ пушти лабаш буд, агар ёр мефурӯхт, ман мехаридам. Хонуме хонум дар кокуло ҷонум, хонуме хонум дар нозако ҷонум, хонуме хонум дар гаштано ҷонум, хонуме хонум дар нозако ҷонум. Сари кӯҳи баланд буд хонаи ман, фалак тире задааст дар шонаи ман. Фалак тире зада паймон надорад, ба ҳасрат мебарад паймонаи ман, ба ҳасрат мебарад паймонаи ман. Хонуме хонум дар кокуло ҷонум, хонуме хонум дар нозако ҷонум, хонуме хонум дар гаштано ҷонум, хонуме хонум дар нозако ҷонум. Салом алейкум дӯстон, ҳаводорони сомонаи Раҳим Продакшн. Чӣ хеле ба ҳар яке шумо ваъда додем, ки мо акаи Чила, яъне акаи Алдина дастгирӣ мекунем. Мисол ҳама ҷиҳатш камбудиёша ва сатҳи зиндагиша хуб мекунем бо дастгирии шербачаҳои ғариб. Аллакай хела пули хуб ҷамъ шид ба акаи Аҳлиддин ва инак мо ба пешвозгирии акаи Аҳлиддин рафтесем. Ай худи Кангир омадак дар автоцентри Саховат моро интизора ждат кардеса. Дӯстони азиз, худо насиб карда боша, ҳозир мерем акаи Чиларо мегирем. Якум борай ба фикри ма ки шаҳр омадеса акаи Чила, Душанбе омеса, якум борай мебарем ай пеш Сомонӣ ва зоопарка. Бениҳоят дӯст медоштай худаш ки буз мол мечаронда, бисёр го молу олами ҳайвонота завқ дошта. Дӯстони азиз, мебарем, мебинем, тамошо мекунем. Фақат шумо дастгирӣ, лайк, коммента аюто набурорен. Иншаалло боварӣ комил дорам, ки беҳтарин чиз мекунем. То охири барномаро ҳамсафар бошед. Беҳтарин чизо дар охири барнома ба ҳар яки шумо мешавад ва пуле ки чанд суме ки дар карта гузаштагия, ман ба ҳар яки шумо айнан банкомат мегирем, нишон метавам. Фақат то охира тамошо кунед. Ҳар яки чизе ки гапи ма гуфтам, дар гапон ҷавоб мегӯм. Мебинед дӯстони азиз, худо нигаҳбон, моро ҳамсафар бошед. Мерем. Чилата дар куҷои? Ту якум бор Душанбе омадеси? Иҷора надидай? Бигирам куҷо тамошот барам? Куҷо мефорад? Парк, зоопарк мерай? Қати ман любой ҷо мерай, а? Гап нест, акаҷони ман. Ина ман гардиши сахова даем, 5 минут пас дери дер дар пеш мешам, дуруни пробка даем, мегирим. Тамайлаш? Майла, майла. Ина дӯстони азиз, қати чила гап задем, бо дальше мебинем. Ина, салом алейкум дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтем, мо 1 соат чилара дар арем хиди саховат гуфтем. Ина, худаш пайдо шид. Ма анамо ҳар як гап, ҳар як чиз задагӣ та мухлисоро гуфтем. Ягон таманнӣ намекунӣ, салом алейк намекунӣ хатишон? Хати мухлисо. Ҳа? Дидес яна, салом алейк намекунӣ? Ина дӯстони азиз, боз мерем пармарка тамошо мекунем ва чилада богзи як сар форма ҳамаша ташкил мекунем, бо худтон мебинем. Чӣ гуфти чилана? Қабулай? Давай, рафтем. Ина дӯстони азиз, карта душанбе ина чилаҷон боз ай банкомат медроем, ҳар як суми гирифтагира бо мо ишон метавад ки чанд сум дар даст якта чиза ҷамъ мешавад. Фаҳмидӣ чилаҷон? Моро чила бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Забони русиро пахш мекунем. Код ку варақча? Варақча ку? Ина дӯстони азиз, ҳозир дар балансиш ина пеш биёр, бин нигоҳ кун. Чанда чила инҷода? Ина 5047 сомона. 5047. Барои ки дӯстони азиз намефаҳмад, пули и мада ягон майда насиб накунад, ягон чиз дар кунеса барои худаш. Ина мезанем, ҳозир 5000 сомон мегирем. Правильно? Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Аввал як миннатдорӣ мекунем, раҳмат чо мегӯ, ё аввал пула бигирем? Видачи наличи ТЖ. Короче, друг. Ина дӯстони азиз, я потокша 1500 сомона гирифтем, бом мезанем, а? Бом мезанем. Ишам қаб. 3400 мана як бор дига мезанем, мегирем. Баъд бо то пага гузаштанша бо ошам мегирем. Фаҳмидӣ чилаҷон? 5000 сомон фақат дар даст дан ҳам хел анамҷода ишон бутен ҳам хел ина. Ягон раҳмат чо намегӯй барои пулҳои каакшон? Раҳмат барои дастгирӣ. Ин пула чӣ кор мекунӣ? Ҳа? Дар дасти кӣ метиҳӣ? Дасти модарам. Ина дӯстони азиз, ина пул. Ина чила соҳиби пул шид. Рафтем. Дӯстони азиз, пула гирифтем ина 5000 сомон, ҳазор раҳмат калом ба он нафароне ки пул гузаронданд, акай мара дастгирӣ карданд ва ҳозир мерем бо як сари формаи аҷоибот мекунем, чилаҷонда ва мебинем ки чӣ хеле бо баъдан куҷо зудтар тамошот барам. Пеши сомонӣ комонӣ барам та. Ина тамом дӯстони азиз. Ҳазор раҳмат калом дальше ҳамсафар бошед. Бозори аҳли ислом омадем, худо насиб карда бошад, сари либос шайнамҷа мегирем. Бо далнеши мебинем ки мисол куҷо мебарем тамошо ва чӣ хел либоса бабар мекунад. Бурук гирифта мешавад ин бурук? Дар пеша биё мепӯшӣ. О, мо чётко чашка. Бурук чӣ хела чилаҷон? Маъқул шида? Ҳозир бо як пӯши девона, футболка, ягон спортивка девонат мегирем. Ҳамҷа бура ягон занат биём гуфтем? Ҳа? Чилаҷон, ягон занат биём гуфтем мебари я бура? Ина касе дар сари Душанбе агар чилара гирифтанӣ боша, марҳамат занг бизанад. Бурук созӣ охи? Дута бурук басая? Дута басая? Бо ягон паржин бигирем, ҳа? Бигирем, тамом. Иншолло ки ёро дига дар сари зимин мепӯшӣ. Чётко чоз мегирем. Шудаи? Шидага не. Ай я размен майда дори ака? Кота чӣ хелаи? Шудию тангиш. Танги бад набошам, шуди бадам набошам. Киногиай? Созай? Шуд нест? Куи хела пута чӣ хела тана дора? Ана девона ку? Намешава? Не. Ҳа? Лошкара пушта шудааст? Ана хеле бача дар хона чилик духтагӣ омӯхта я. Ана чӣ хела ана чотки ана. Чӣ хела иш? Чотки ана? Ви душан шу тофтесан. Чила созай. Ана дӯстони азиз, попширам гирифтем. Худо насиб карда бошад, ин аскишам бигирем, тапшакам бигирем, бо болошам шурӯъ кунем. Чанд пар брокот гирифтем? Дута. Попши баса ятаед, ҳа? Ята баса. Хай бо дакор шуд, бо мием, бо девона мекунем, бо тамошо кунем дарши. Рафтем. Набош. Набош. Шералиҷон, ту чӣ гуфтанӣ? Ман чӣ гуфтанӣ? Мақсад ҳамшаҳрро дидӣ, дастгирӣ шидесай? И ҳама ба дастгира, на мардуми ғариб, нам шер бошад. Дар замин нигоҳ ки шер нара нигоҳ кунем. Попширо иҷа биёр, пуша барои хонашона гирифтием. Чӣ мега Шералӣ? Шералӣ, Шералӣ. Оли аввал уша пуш. Ин то қиртиқша мерафта. Ҳамо бупушад, уда баъд мекаши. Танга? Не, у ҳамон хела. Не, не, мон беста дур. Ҳам хела. Туш. Лошка кун. Нашид, лошка туғри нагир. Туғри нагирша, се як рӯз дига. Ана. Шуди чот кашид. Чот мебари, ани дузчаронӣ даку, наворо мебари дузчаронӣ да мепуши. Танги. Созай рафтем, бас ай накура хирака. Кангир даги ира мебари шакидеса ина десе ина. Бупушш. Бупушш, бупушш, бупушш. Ҳада нашай, ҳада нашай. Ҳада наша. Ҳада нашай, оли ма соз мекунам акаҷони ма. Сини акам бугар, туғри кунам пешта. Ака остино яъни свитер накашди. Неки ана миш чотка чашидака, ҳа? Чӣ хелай ку? Бародари азиз, шумо да маъқулша, ман намедонам, шумо худтон бибинед, бародарҷони ман. Хелай ки дар танаи шумо меистаи чиз. Хотир шумо бинед. Чӣ хела? Соза. Ку ина да нигоҳ кун. Ака мешава. Ҳа? Аям ака. Ба жемпир чӣ? Ира дига охи замок шаҳуй ку, шаҳр нест ай замок шав дузӣ. Ки бисёри мардуми ғариб шербачаҳо ёрдам мекунад, айдиста як хелами беномусое ки пулои амиро хӯрдагиан ку, бечора безор шидагиан охи. Рост мега, боваршон намеяд. Барои ҳамон қадар ишон додан дар кор ака. Оли хай як хеле мега ки хайра хеле мо барои нам ки неми пули додагӣ шинаям бо боқимонда дар дасти модараш барои туйша. Ана. Ана хеле то. 100%. Зурай, анам хел замок табкаш барои хунук нахӯрдан. Замок табкаш? Ӯ шапка дургони хел дар сарат нагирӣ. Чӣ хелай? Ака чила. 100% ай. Шуруъ. Ягон жем маҳкам гирем буд. Бас. Бас ае? Хай бинда ака. Жемпури кира бигир. Ака чилара бигир. Ана. Чӣ хел чида ака чила? Я зани дигаш. Иншолло. Иншолло ба амр ғияб. Иншолло, иншолло. Шербачаи ёрдам кунад, зани дигаш ҷанон мешавад. Ина дӯстони азиз, нигоҳ кунед ки ма фақат сабабгору мисол ҳама пул аз ҷониби шумо шидагиай, ҳама ёрдама шумо ки ҳазор омад бо ина ба магазинои бародаре ки дар иҷа куҷое кадом территория? Саховат Паншер. Ина Саховат Паншер ки ба худо ай нархи хити шудам арзон додан, дастгирӣ кардан, миннатдории худро ба ҳамаи акаҳо мерасонем ва акай чила та миннатдорӣ та мерасонӣ ба ҳамаи шербачаҳо. Раҳмат. Ана. Раҳмат ба дастгирӣ. Я зани дигар бутан чӣ хелай? Гудакдор боша ё ихтари ката? Э, ака. Як гудакдор ша биги кор мекунам, мехӯри мегарди, ҳа? Мешава? Шӯхӣ мекунем, хурсандиё ба худо хушбахтӣ. Ина диди бо ё шабфора синимат мекунем. Ира бутемш 10 миллион дига арзон мешава. Гап нест, ҳазор раҳмат калон мардуми ғариб шербачаҳо ина формаша гирифтем. Бо боқимондаи пулаш ба модари азиз меравад, дар шат тамошо кунед, мебинед. Ина дӯстони азиз, ина формаҳои акаи чила, ина девонаш ки дар бозор ина паншер ҳазор раҳмат шербачаҳо дастгирӣ кардан. Ина формаҳои дигар бо як ду фарбурӯхи дигаш гирифтем. Хай худо насибш кунад. Ака Чилабой. Ана боз яка мерем мо як обед ча мекунем, баъд бо куҷо бирем? Сомонаи помонӣ тамошо мерай? Ҳар. Ина дӯстони азиз, хайр, моро ҳамсафар бошед, дастгирӣ, лайк, комментарийро, поделиться ро фаромӯш накунед. Зинда бошед барои дастгирӣ.